Салом дӯстони азиз, ҳамаатон хуш омадед ба канали дузандаги ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб потенсият ҳастед. Дӯстони азизам, ман инҷо видеои имрӯзаи ман дар бораи куртаи стойка аст. Куртаи яъне ки гиребондор воротник барои намозхонии исломӣ. Камаки хушрӯя. Хел подписчиконам хел хостанд, дӯстонам занҳое буданд ки дар комментария нависонданд ки ҳамаи хел куртаи маҳкамак ки гиребон дошта бошад, ҳаминро барои мо нишон диҳед, фаҳмонед, видео кунед ки чӣ тавр медӯзанд, чӣ тавр пораш мекунанд, гиребон тайёр мекунанд. Ман ба хотири онҳое ки ин суханҳоро гуфтам, ба хотири онҳо видео кардам, хостам ки аз рӯи видеои ман барои худашон ҳамин хел куртаҳои маҳкамаки исломӣ барои намозхони хонада пӯшидан тайёр кунанд. Дӯстони азизам, то охири видео бо ман бошед. Ман сар мекунам, аз фрузелин сар мекунам, пора карданашро, расму кашиданашро, ҳамашро бинед ки чӣ кор кардан дар кор аст. Ман аллакай ин тарафашро дар фрузелини хат як қисмашро кашидам. Гарданро 14-7 мегирем, 7 14 меша. Ширинияшро бошад, ширинияшро 13 мегирем, тайёраш мешавад 13 ки бошад 11 или 12 мешавад. Метавонем ки 14 гирем, то чанде кем клиент маҳкамак биёд, значит камтар вай мегирем, 13 мегирем. Баъд вақте ки расмро кашидем, як тараф хола бигирдак, фрузелинро ин тараф мекунем ва худаш хати дуюмаш аз ин пара маълум аст. Ҳамин тавр ба ҳамон хат мекашем, баъд мешавад гирдак. Анакун вай мекунем бод. Амихел бачача меган акму амхеб бачача мегем вайша. Дата барои кнопка часпонакша камтараки мегирем. Че хеле кем инҷа сантиметр кардем, фрузелин чанд сантиметр аст. Материалро ҳам амихел пора карда вай мегирем. Чанд ина 20 бараш 38 аст, дарозаш 25 сантиметр ҳамихел мегирем. Дар и какеткай аввал тайёр мекунем. мо ҳамин хел фрузелинро дар астарак мечаспонем, баъд утсёкаш мекунем ҳамашро. мо инҷо гиребон гирифтем, дарози гиребон 50 сантиметр, бараш 8 сантиметр. ҳамхел дуқада мекунем. Аввал и тарафашро дуқада карда вай мекашем. Ручка кати хат мекашем ки чанқа гирифтан дар кор, чанқа мошина кардан дар кора. Анакнун бинед, аз ноки ҳамин дарз мегирем то болои вая ки штоби маҳкам бошад. уҷа круглякаш маҳкам бошад. Маҳками дарзро мегирем, инашам бошад ҳамин тавр. ҳамихел мошина мезанем амҷо пеш қафо карда. ҳамихел мошина мезанем, баъд хел мекунем, ду тарафаш мекунем, хел мекунем, камтарак зиёдша мебарем. баъд хел вай мекунем, мошина мезанем, ҳам ба ҳамон хати рости дароз мошина зада виролокати маҳкамаш мекунем. Ё дарозияш 12 сантиметр, бараш ишам 8 сантиметр. Ина меякой бачача мекума барои вая кнопка часпонӣ. Вай бошад какеткаи пешак. Ҳамихел мошина вай мекунем, булавкати маҳкам мекунем. Аммо хати ки нусхае ки кашидем круглира, авая мошина мезанем. Ин бошад какеткаи пуштак. Ман аллакай фрузелинашро часпондам. Накнун амихел дуқада мекунем какеткая. Вай 6-7 сантиметр аз бари поёнаш. ҳозир ман чин мекунам, шумода нишон медиҳам. Хейр 7 сантиметр, да 7 сантиметр мегирем. вай мекунемша, қайчикати мебаремша. стойка чанд аммо тухтан дорад. Ин тарзи якумаш аст. Ҳамин хел барои ман заказ кардан
ма ҳамихел медузам. 7 сантиметр ки буридем, бинед чӣ хел мешавад. Анакнун ини ба чачакҳои тайёр кардаги ма вай мекунем. Иёра ман нишон додам ки чӣ хел мошина мезанӣ. Болош аввал мошина мезанӣ, баъд поён хати рост мезанӣ мошина доқада карда, баъд отсикаш мекунӣ, гладкӣ меша. Анамо тарафи дарз дорша, данамо ҷое ки буридем ҳамихел. Ба дидед вақте ки будузем ихалиш мекунем, да ҷои кнопка монак маълум мешавад, монанд мешавад. Ҳардуша ҳамихел мошина мезанем мо, ҳардуша ши машинка по-русски. Булавкати маҳкам мекунемшон аввал. То охира намезанем. То ҷое ки ҳамо 7 сантиметрай, ира 8 сантиметр мезанем. Камтарак, поёнтарак, чтобы мо вақте ки соз кардани кишидем, вақте ки мошина задем, бо вай мекунем, ки регулировка мекана, регулировкаш мекунем, чтобы ина задамша мо уже 8 сантиметр ма задам, ана хел мегирем. Бинед, агар қуққа меша меган ку ягон ҷош камтарак хел бубурен ай поёнаш, чтобы дарса сартия маи секретои кунҷокошам буфаҳмонам тона ки всё равно вай мекаша то қафоша набурӣ. Ана хел истода намемона, хел рости хушрӯ. Агар назанишам ай пушти какетка кам-кам қайчӣ накунӣ, дарса сар наметия. Баромқа шумомам хел камтарак қайчӣ кунед. ҳамихел булавки маҳкамаш мекунем, чтобы начурта нагреза дастаги дарс мошинада. Мо ҳамихел мошина мезанем ша озмед куҷоша мошина задан дар корай. Ҳамашоша рост кунем ки астаракаш начуртад. ҳамихел мошина мезанем, ҳамихел кругли чӣ хеле ки нишон додам, ҳамихел як равати мошина мезанем ша, чтобы мустаҳкам шавад барои дидед. Ман аллакай мошина задам. ҷои кнопкае форамон дута мечаспонем, форамон якта мечаспонем или сета, фарқ надорад. Агар дарозтар мешуд буридагимон 7 не 10 сантиметр мешуд, сета кнопка мумкин мезадан, нозир майра дута мезанам ша. Иҷода кокеткаи пушта аст. Кокеткаи пуштака мегирем, дарозияш гарданашам 7 сантиметр мегирему. Аввал да болои астаракаш монда, ҳардеша як бора пора мекунем. Гардана мековем да. Ҳафт сантиметр ки гирифтем, чӣ хеле ки кокеткаи пешака гирифтем, дидед онҷа 14 меояд. Моҷашам ҳамихел 7 14 мешавад. Доқада ки кардем 7 мешавад. яъне ки 7 мегирем. дарози ҷаш бошад 4 мегирем. мехел мезанем ша. Мекобем вай пуштака, кокеткаи пуштака. Анакнун вақте ки мо ира кофтем шидем, пуштака мемонем, якум астарака мемонем. дуюм кокеткаша, сеюм аз пуштака мемонем, ҳамихел мошина мезанем. Ман аллакай мошина зада шидам, анакнун ҷакашра кам-камаки қайчикатси мебурам, чтобы дарзи гардана сартият. баъд ҳамихел вайш мекунем. Мекашем оста-оста ки чтобы вай ҳамаш ҳавор хушрӯ шавад. мо дарозии кокеткаро мегирем 22 сантиметр тайёрш бояд шавад. Иҷа мегирем 23 или 23,5 сантиметр.
1.5 сантиметр ақидарзмона мегирем. Бари кокетка, яъне бари пешакро 17 мегирем. инҷа 17 و 17 34 мешавад. Тайёраш мешавад 32. аввал моҷаро подхӯрӣ кунем. Барочки кнопка мебиёяд. 32 мегирем. 17 و 17 34 мешавад. Тайёраш 32. Китфоя 10 мегирем ҳозирҷа. Тайёраш мешавад 8 сантиметр. Периметр иҷа ма периметр мегӯям, наметавонам дигарҳо чӣ мегӯянд. Периметра 10 мегирем. Периметри пуштака 11 сантиметр мегирем. ҷа камтар да видео нето омада, исмтар омада. Шуд. Дарозии пуштакро бошад 14-15 сантиметр тайёр шай. 1 сантиметр дига зиёдтӣ мегирем. Акнун қайчикати ҳамо чанакҳои кардагиамонро мебурем. Кругли мебурем ша. мо оснаровка карда шудем. Акнун утюгш мекунем. Ҳама ҷоша утюг карда хушрӯй истад. Мо аллакай утюг карда шудем. Акнун навбати гребон часпонӣ. Гребона ҳамихел туғре мечаспонем. Аввал чен мекунем. Мегӯянд ки 100 бор чен кун, 1 бор бур. Инам ҳамихел аввал чен мекунем, булавка мечаспонем. Аввал 1 бор ҳамихел чен кунем, канику ҳамаш туғрияй. Булавка мечаспонем, чтобы нагрезада. Мо булавка гребонмон начертад аз дарзеги чен карда истадаем. Ҳамахел хушрӯвак туғрӣ мекунем. Аввал мебинем. ҳамаш ки чоткаи хушрӯ кишид, баъд мошина мезанем. Агар хоҳем ки духтароне ки нав ёд мегиранд, аввал ба даст дӯзед. Барои чӣ ки мо вақти ученица будем дасткати медухтем, чтобы неправильно набиёяд. Мисол калта дароз наёя. Анаи тарафшам булавки зада маҳкам мекунем. Наку мебинем канику ҳамаш туғри омадааст ё ин ки не. Агар ягон тарафаш калта дароз омада бошад, мо туғрӣ мекунем ҳама тарафашро. духтаро камдариҷа гребон часпонӣ душвортарага барамқа чӣ қадар аҳамиятиян ки чтобы безеб набиёяд. Ҳама хел мошина мезанем ва мебинем ки чӣ хел шудагия. дӯстони азизам, бинед ман аллакай гребонро часпондам. Чӣ қадар ба ман маъқул шуд, аҷоиб омад. Калта дароз наёмад ягон ҷош ҳамаш. Амохе вақте ки духат карда будем 8 сантиметр шуд 4 ай тақи дарс хӯрдак 3-3 сантиметр гребон омадаге воротник. Бинед чӣ хушрӯ омадак. Амохе чоткаи омадаки ма барои чӣ ки дуқавата фрузелин кардаги будумша хушрӯ омадай. Агар шумо хоҳед хе дурават фрузелин часпонед, чтобы амохе рости хушрӯ бестад ва гребонатон. Баъд фурат ягон украшение мекунед, ягон ҷои кнопкаша ягон украшение мечаспонед. дӯстони азизам, ман видео имрӯзаро ба охир мерасонам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. поделитсияам фаромӯш накунед. шояд ки ягон одамҳо, ягон духтарон мехоҳанд ҳамин хел чизҳоро ёд гиранд. онҳо ҳам аз ин видео бохабар шуда куртаҳои худро ҳамин хел хушрӯ духта ватан ба бар кунанд. рӯзатон бахайр.